баштар ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурияи тоҷикистон дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоту шаҳраки шаҳри ҳисор иншооти зиёди таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. дар деҳаи сурхакчашмаи тобеи ҷамоати деҳотӣ ба номи мирзоризо аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Садриддин Одинаев як маркази бордоркунии сунъии чорбо ба истифода дода шуд. аз маркази ташхиси бехатарии озуқавории кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурияи тоҷикистон дар шаҳри ҳисор иттилоъ медиҳанд ташкили чунин марказ дар шаҳри ҳисор аввалин мебошад. баъдан аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор ду гармхонаи калон ки аз ҷониби соҳибкор Холиқҷон Исоев сохта шудааст мавриди истифода қарор дода шуд. гармхона дар масоҳати 0-120 гектар бунёд ёфта дар он имрӯз помидору бодиринг ва дигар намуди сабзавот парвариш карда мешавад. آموزگار شده کار میکنم. بعد کار همین زمین با کار میکنیم. پمیدور میکاریم، کرم میکاریم، بلگر میکاریم، کار میکنیم. این گرمخانه با حاضر پمیدور و بلگر کاریدگیم. تخم میگیریم پمیدور اینا درونی خیلی مایده گرمخانه تیار میکنیم. سکنوبه بعد آورده میکاریم، چاوق میکنیم، دارو میتیم، میبندیم. این کارش بسیار وای نازک. این حاصلش به نظر وای بیرون این حاصلی نغز میتید. ҳамчунин дар тобеи ҷамоат дар чанд деҳа мағоза, нобойхона ва майдончаҳои варзишӣ ба истифода дода шуд. дар рафти кушодашавии иншоотҳои мазкур намояндагони мақомоти маҳаллӣ иштирок намуда ҳамаи ободкориву созандагиро самараи ваҳдати миллӣ ва натиҷаи сулҳу суботи кишвар арзёбӣ карданд. дар тобеи ҷамоати деҳоти навобод бошад аз ҷониби соҳибкорон роҳҳои байни деҳавӣ таъмину таҷдид карда мешаванд. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурияи тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти навобод 67 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки айни замон 64 иншоот ба истифода дода шуд ва дар 3 иншооти дигар корҳои сохтумонӣ идома рафта истодааст. роҳҳое ки байни тамоми деҳаҳое ки таъмирталаб ҳастанд имрӯз соҳибкорон ва мардуми аҳолии деҳа иқдом гирифтаанд ки таъмири ҷорӣ карда истодаанд. мо кӯшиш менамоем ки ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурияи тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас истиқбол мегирем. бояд гуфт ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурияи тоҷикистон дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоту шаҳраки шаҳри ҳисор наздик ба 1000 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда саҳми соҳибкорони ватандӯсту ободкор назаррас арзёбӣ мешаванд.